декабри соли 2022 ҷаҳони футбол ба зулмоти марги беҳтарин футболбози ҷаҳон, ситораи муҷаллою рӯшангари таърихи футболи даврузамон фурӯ меравад. Эдсон Арантис ду Насименту, маъруф ба Пеле, бо ин ҷаҳон падруд гуфт. ӯ ба синни 82 солагӣ расида буд. бемории қотили табобатнашаванда ӯро ба доми худ кашиду дили маҳбуби миллионҳо дӯстдорони футболро аз тапидан боз дошт. ба қавли футболбози англис Боби Чарлтон, бозии футболро гӯё барои ӯ эҷод карда буданд. ӯ қаҳрамони бозии футбол гардиду ҳамин гуна қаҳрамон хоҳад монд. Пеле 23 октябри соли 1940 дар Трес Корасоинс, Минас Жерайси Бразилия чашм ба олами ҳастӣ кушод. ба футбол муҳаббат пайдо карду шӯҳрати онро ончунон боло бардошт, ки худи Пелеро ҳам чун нуҷуме дар фазои ин риштаи варзиш рӯшан кард. лақаби Пелеро ба ӯ ҳамсинфонаш гузоштанд ва намедонистанд, ки чӣ маъное дорад. ба худи Пеле он маъқул набуд, вале чӣ илоҷ, ки ин номро ба ситорае табдил кард, ки дурахшиду майдонҳои футболро рӯшан намуд ва чун мавҷе ҳамаро ба ҷилва даровард. солҳо гузаштанду ҷаҳон дар бораи ӯ ҳарф мезад. шӯҳрати дастаи якачини Бразилияро ба арши аъло расонид. ҳамагӣ дар ҳайати 3 клуб Бауру дар кӯдакию ҷавонӣ ва баъдан аз соли 1956 то соли 1974 дар Сантосу, аз соли 1975 то 1977 дар Нью Йорк Космоси Амрико ҳунарнамоӣ кард. дар 560 бозӣ дар ҳайати ин клубҳо ба дарвозаи ҳарифон 541 гол зад. дар ҳайати дастаи мунтахаби Бразилия аз соли 1957 то 1971 бозӣ карду дар 92 вохӯрӣ 77 голро ба самар расонид. чемпиони секретари ҷаҳон дар соли 1958 дар Шветсия, 1962 дар Чили ва соли 1970 дар Мексика мебошад. унвонҳову нишондодҳои аввалини футболӣ ба ӯ мансубанд. 3 карат чемпиони ҷаҳон буданаш ҳамаро